Ассалому алайкум дӯстони азиз, бонувони меҳрубон. Имрӯз дар пеши влоги худмон асар кардан ман мехоҳам ки боз як бори дигар маҳсулотҳои босифати Фаберлика ба шумо тавсия бидам, пешкаш кунам. Чуноне ки ба ҳамаи шумо маълум аст, ман якчанд маротиба маҳсулотҳои босифати Фаберлика ба шумо пешкаш кардагӣ будам. Занону духтарони бекоре ки дар хона нишастагӣ буданд, ба кор даъват кардагӣ будам ба компанияи Фаберлик. Ин ҳам бошад беҳуда нест, зеро ки шахсан ба худи ман маҳсулотҳои Фаберлик бисёр ҳам писанд аст ва ман ҳамвора заказ мекунам барои худам, барои фарзандон, барои наздиком. Ва дӯстони азиз, имрӯзам мехоҳам духтарону бонувоне ки дар хона нишастаанд бекор, ҳамроҳи кӯдакони хурд, онҳоро ба кор даъват кунам ба компанияи Фаберлик. духтарои азиз, ай шумо ягон чӣ намеравад, фақат метавонед ки ба ҳамин рақамҳои дар болои экран будагӣ занг занед. Хоҳари азизам ҳамаша мухтасар ба шумо мефаҳмонад ва маоши хуб маҳсулотҳои Фаберлика бо скидкаи баланд шумо метавонед ки ба даст биёред. Ва боз метавонед дар хона нишастагӣ ба ин рақамҳо занг занеду ай маҳсулотҳои Фаберлик барои худтон, барои наздикотон заказ кунед. курьер шумо дар куҷое ки бошед, хоҳ дар Россия, хоҳ дар Тоҷикистон, дар куҷое ки бошед, ё ба он пункт выдачи назди хонатона гирифта меорад, ё ба дари хонатона гирифта оварда доставка мекунад. аз шумо танҳо боварӣ доштан ба худтон кифоя аст. Фақат ба худтон боварӣ кунед, дигарҳо тавонистанд, мисол шумо ҳам метавонед. ноумед нашавед, шитоб кунед, дер намонед, пешсаф бошед. иншоалло ҳамаш хуб мешавад. боқӣ дар амони худои таоло бошед. навори мора метавонед акнун тамошо кунед. то бо охир бо мо бошед. дӯстони азиз, мо ина чӣ омадем? Сини тарафи Таганский ряд омадем бо, лекин ягон чӣ харида нестем. Просто ман инҷа як кор доштам. Дар инҷа чи ай? Як салонай Афродита ном дорад. Ман онҷа омадам, кор доштам. Салон красоты. Омадам, кор доштам. Лекин чӣ кардам? Ҳамун духтаре ки мода дар кор будам, мастер, наёфтумаш. Ина кӯзи ҳамха рафтестем, Сабринара форидеста ки чӣ брава? Сайгон брава. Ча? Так. Сайгон як кафе ай. Авқотои ба маззаи миллӣ тоҷикӣ дора, узбекӣ дора. Ина мехел, уна нависандагия Сайгон. Ҳамунҷа мерем мешинем. Оз тез рагаштам, шолпаршам бароям ка. Бахам ки 8 кадестам, Сабрин. Исқати мегзанем. дӯстони азиз, мо дар чи мози кафеи Сайгон дар омадем. ҳамқа хунуки ҳастай ки дар омадем, ҳамҷо гуфтем ки даро камтар гармтар шем. Ина Сабрина дар инҷа менюра хондистай. Чӣ бибирад кади Сабрин? Лагман. Сабрин лагман уйгурская бисёр ҳам назм мемела. Лагман заказ кард. Ман чӣ заказ кардам? люляки ба шашлики фарши гирта. Инам хеле. дӯстони азиз, ина овардан закази мора. Дита люля, ай Сабрина лагман. мо да иштиёи таом. навори моро то бо охир тамошо кунем, бо мо бошед. тамошобинони азиз, дар инҷа мо ай Таганский ряд биромадем. трамвай қати хона рафтеста будем ки мебинем дар центри ҳамин шаҳр ёлка калон мондаянд, хеле ледяной городок соз кардан. мисли ҳар вақта Сабрина гуфт ки уча биё бирем камтар тамошо кунем. хай гапи духтарак ма дар замин намондум, биромадем. ина дар инҷа омадем камтар тамошо кардистем. тим боле бегаида кайки вақте ки чароғакура гирён мекунанд, ҳамаи ҷом ха зебо мешавад, тамошобоб. ина нигоҳ кунед чӣ хел замокҳои хушрӯ соз кардагиянд, яхқати, ҳамаи фигураҳои яхқатиянд. ин ха барои кӯдакура горка бисёр ҳамаи ҷои тамошобоб, ҷои хушрӯай. биромадем ина камтар тамошо кардистем. дар инҷа ина ёлкара бинем, қариб 15 метрай. инам ха дӯстони азиз, лекин музикаҳошон мутаассифона авторский права доштанд. барои ҳама музикаҳоро маҳкам кардам, ай болош гап задистам, озвучка кардистам. дӯстони азиз, ма ҳозир ҳаминҷа мехоҳам ки ай фурсат истифода бурда
миннатдории худмона, миннатдории хидмақати миннатдории Сабрина якояки шумода баён кунам. ҳазорон раҳмати Аллоҳ шумода дӯстони азиз, ташаккурҳои зиёд мегӯм барои суханҳои бениҳоят хубтон, барои суханҳои бениҳоят гармтон, ки дили одамам хел гарм мекунанд, рӯҳи илҳоми тоза ва як рӯҳи илҳоми нав мебахшанд. ба шумо ташаккурҳои зиёд мегӯм. миннатдории худмона баён мекунам, миннатдории моро қабул кунед дӯстони азиз. ай шумо бениҳоят миннатдорем, бовар кунед. Мо ҳам шуморо бисёр дӯст медорем. худованди карим фарзандои шуморо ҳам нигаҳвон бошад, дар ҳар куҷое ки бошен сарбаланду хонобод бошен. боз як бор дига мегӯм, суханҳои шумо духтараки мада як рӯҳи илҳоми тоза мебахша. бо мехоҳам ки ҳамин видеои нағз снимат кунам, фақат бо ягон пухтупазои нағза ёд бигира ва шумода пешкаш кунам. и бисёр ҳам кори нағзай. дӯстони азиз, боз лекин будан дар байни ами ози мо дар ами кафеи Сайгон Таганский даштагӣ будема. камтар ами комментариҳое ки пеши ами видео мондагӣ будему, ҳамун комментариҳо ҳамун видеора ҷойда ки Сабрина салат кардистайко, ҳамун комментариҳоро хондем, қати Сабрин кам кам ҷавоб додем ба қадри имкон. бисёр ҳам хирсан шудем, лекин бо буданам хеле дар мобайни ами комментариҳо мисли ҳарвақта мисол одамое буданд ки комментариҳои на он қадар хуб нависондагӣ буданд. бисёр не ами якдикас ҳамешаам хеле ёфт мешава, мисол якда ами касе ки мисол заҳрша мечакона, одамои заҳрдор, мо вода аҳамият наметем, лекин хай дидам ки бисёри баъд мисол амо одам бисёри баъд нависондиса, як касай мисол ай аккаунт менависам, бечора чанқа меҳнат мекунад, сачинат мекунад, менависа. Ман мехонам ҷош заблокироватш мекунам, удалит мекунам нависондагиша. бисёр ҳам жалко, ай ба хелам бо як бораттар гизала мешава, бо як аккаунти дига мекушоя, менависа. барои ҳамин ман чӣ гуфтаниям? И духтараки ёшай гуфтаниешам ки духтарҷон, яқи ба хелӣ нака, яқи завидоват нака. Барои чӣ мо яқи ба хелӣ мекунӣ, завидоват мекунӣ? мисол мо одамое нестем ки мисол мо да ба хелӣ кунем, мо ҳам як одами оддием, ай ами табақаи оддӣ мисол хеле ягон мисол одаме нестем ки мо да мисол завидоват кунем, ба хелӣ кунем. менависӣ фақат ки мисол Сабринаи хелӣ ва хелӣ наметонӣ ниш накун, мисол чихта пазор мекунӣ, мисол салата натонистӣ карда, самбусара ранги гаршок печондӣ. гуфтам хеле гапҳо менависонед, чӣ дар корам хеле гапҳо? мисол и ба хелӣ и зависти як чизе ҳаста ки одама дарун ба дарун мехӯра, тамом мекуна. ба ҳамин ёшӣ тухта касалӣ мекунӣ, чӣ дар корай? ай ба хелӣ каданда мисол ҳар рӯз аккаунт мекушоӣ, мисол метавонӣ кушода, мисол медонӣ ки дар YouTube ягон прописка намепирсанд, ягон гражданство намепирсанд, ягон патент намепирсанд, ягон жо намере официально чӣ кунӣ, мисол регистрироваться кунӣ. запросто хеле аккаунт мекушоӣ, хеле видео, мисол худ бисёр ҳунарманд будай, одаморо гап нишон медодай ки не хеле кадан дар корай. бигиям хеле нишон буде ҳунарота тини одамода ба гапи нағз, ба хубӣ, мисол як машғулият мешава худада, айҳое ки одаморо мисол заҳрта мечаконӣ, одаморо дилшона меранҷонӣ. ба нағзи мисол видеота мегирӣ, пухтупазота нишон медиҳӣ, одамода мисол пешкаш мекунӣ, одамо мебинанд. каналат камтар пеш ки бирава, бо камтарак сум бахта кор мекунӣ, мисол и як нағз мешава, ҳам худада як мисол пул кор мекунӣ, ҳам бо машғулият мешава ки мисол ба одамои дигара мисол ганда кардана, ранҷондана вақт намешава, дига вақт намеёвӣ. баъд мефаҳмӣ ки мисол чӣ хел меҳнат будаӣ, мисол одамое ки ай пайси парда мисол зубонотон дуроза мисол гап мезанен, баъд мефаҳмем ки чӣ хел дар YouTube чӣ хел меҳнаташ бисёр будае ки ҳар кас ҳамин корро кардан наметона. баъд чӣ гуфтанием? Охи Сабрина на ягон профессионал нестай, мисол мо ягон профессионал нестем, ягон повар нестем, мисол Сабрина на кӯдак синфи ҳафтай на омӯхтеста, на ёд гирифтеста, оли ҳамаи умраш худо хоҳода пешай оли бо ёд мегира ҳамаи кора. мо худмон занаки, ман худам ҳамин занаки калон мисол ҳаста ки мисол наметонам чизоеро бо меомӯзам, мисол каналҳои дигар да каналҳои пухтупазо ҳастанд, бо ягон чизро ба худам меомӯзам. И зиндаги ҳамин хел аста ки як умр мисол мо меомӯзем. ин ҳамин хел. барои ҳамин ба хелӣ кардан дар кор нестай, дӯсти азиз, хоҳари азиз, марҳамат худани бикушо каналта ва ҳам хелӣ чиёта нишон буде ҳунарота, яқа ҳунарманд бошӣ, ҳунарота нишон буди одамода. Канали мо як канали влоговиай.
влога ки влога медони чия влог ама яки мисол аму коре ки мисол дар зиндагӣ одид мекунем мисол як 10 минут 15 минутча мисол як рӯз 2 рӯз пасам хеле нишон метиҳам одамода ҳамаша не хайки граница дорад бо мисол ягам хеле чорчуба дорад ки аму чорчуба биромадан мумкин нест мисол 24 соата не як кам тарафам 10-15 минутча одамода мисол видео мекунӣ нишон медиҳӣ мегӯӣ ки инам хеле ба қадри мисол ба чини зурасам манам хеле чиза рафтам харидам инам хеле чиз тайёр кардам ина нигоҳ кунем мисол ба чини мо ҳар кас ба чини хича мисол мо аку хеле кадвону нестем мисол канали мо канали мисол пухтупаз нест ки одамора мисол ягончизе нишон будем инам хелховари азиз марҳамат ина бикушо канали худат ни мисол ҳинарот одамои дигара нишон будева заҳрта одамои дигара начакун агар канали мо маъқулот набоша марҳамат бисёрам канало ҳазор канала бидуру канали маъқули худа тамошо ку ҳеҷ кам маҷбурат намекуна ами гапи хуба ки наметавонӣ зада илтимос гапи гандарани нагӯ инам хел дӯстони азиз ин буд ҷавоби ман ами одаме ки мисол чанд боре ки менависам одам хеле гапо ай ҳар аккаунт ин буд ҷавоби мо ман нахостам ки ҷавоб бутам ман нахостам ки мисол скриншот кунам мисол нишон бутам одамои дигада мисол ёфтани одам ҳечи нест гуфти гапо мада дикара дуайди ки ман намехоҳам чихеле ки меган саг меҷака раҳаки бараш рафтан мегирад дӯстони азиз бахшиши зиёд агар мисол ба ягонтаи шумо агар сафар расидагӣ бошам боз ҳам мегӯям ай шумо бисёр ҳам миннатдорам ҳазорон раҳмати аллоҳ ба шумо худованди карим дар ҳар куҷое ки бошен сарбаланду хонобод бошен фарзандакҳои шуморо худоҷон нигаҳбон боша У меня рука замерзла, я не могу больше. Давай я сама. Ой, давай. Ина, башня. Биг Бен. Ина, замок. Ина, ледовый городок. Ина, елка. Ина мо рафтестем, дӯстони азиз, мегем ки чӣ бирем? Чи? Пойдем туда, где мы Вилка, были. ложка? Нет. Туда, чтобы меня пофоткали. Ну туда, где такая же штука, только пониже. Такой же наверх. Пойдем? Ози бобу гардем уҷа бирем? Да. Худмо гуфтем ки чӣ мерем? Ку вилка, ложка мерем, кофе хурид. Хунук хурдем, берем як кофе бихӯрем ва биёем. Куҷо? Туда-то мы в любом случае пойдем, там остановка наша, наверное. Ну майли мерем. В ту сторону, типа назад. Ну в ту сторону мерем, Да, конечно. мы и в ту и Ози айҷа мебироем. как раз, да. Погуляли. Диди компютер тамошо омадай. Бимам қатмор. Одам аби чихел, одаму ҳам омадестам. Эй, мама, не трогай. Слишком холодно, да, Сабина, сегодня? Security support. Выход там. Никто не выходит, что ли? У входа много людей, а выхода никого. Смотри, лисичка. М? Лисичка. Мгм. Лисичка, сестричка. Сестричка, лисичка. Хай на вечерней Екатеринбурге мо в центре. Шар Екатеринбург. Толпа рабич хелудам бисёр сумкам абояд ман нигоҳ кунам ки сумкам якбас қаб назана. Дӯстони азиз, имрӯзи мо ина гузашт як рӯзи мо дар шаҳр. Мо гашта хона рафтестем. Ина ҷо остановкай. Хостем ки як чӣ бирем? Кафе бирем, вилка, ложка. Як кофеи гарм бихӯрем, баъд бигардем бирем ҳаҷо тамошо кунем ки дигар хушмон надод. Гуфтем лучши хона мерем. Бас ямиқа гаштан. Ҳаво хунуки бадай. Ина михел оста хона рафтестем. Дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. Сабрина, хайр бугӯ хайр. Хайр. Азиз, то наворҳои оянда сарбаланду хонобод бошен, дар ҳар куҷое ки бошен, Аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. Хайр.